Салом, бинандаи азиз, Хиромон Бақозода ҳастам ва дар барномаи хабарии имрӯз шуморо аз студияи Радиои Озодӣ аз Прага ҳамроҳӣ мекунам. Дар ибтидо нигоҳе ба сархати чанде аз хабарҳо. Намояндагони Тоҷикистону Қирғизистон дар Исфара дар бораи пешгирӣ аз такрори муноқишаву низоъ дар марз гуфтугӯ карданд. Аз ҷанги Русия дар Украина тақрибан 50 рӯз гузашт. Сару садо дар бораи ҷиноятҳои ҷангӣ ва ҳадаф гирифтани мардуми осоишта зиёдтар мешавад. Фурӯшандагони Корвон, бузургтарин бозори шаҳри Душанбе, мегӯянд, ҳаққи кор дар ин ҷо боло меравад ва қимати молу маводи онҳоро ҳам аз пасаш мебарад. Мо месупоридем аввал хоб 4 сомон, хоб ҳозир 2,5 сум зиёд шуд, 6,5. Аз бими такрори нооромиҳо дар марз имрӯз намояндагони Тоҷикистону Қирғизистон роҳҳои пешгирӣ аз ҷангу ҷанҷол дар деҳоти марзиро баррасӣ карданд. Дар мулоқот дар ноҳияи Исфара раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва аз Ботканди Қирғизистон Абдукарим Алимбоев ҳузур доштанд. Гуфтушунид замоне сурат мегирад, ки сокинони ноҳияҳои марзии вилояти Суғд аз камбуди об шикоят доранд ва онро ба амалкарди ҷониби Қирғизистон рабт медиҳанд. Тафсилот дар гузориши Фарзон Муҳаммадӣ. Сокинони навоҳии наздимарзии вилояти Суғд аз камобӣ ё қисман қатъ шудани об дар маҳалли зист ва киштзорашон дар як ҳафтаи охир хабар медиҳанд. Ба гуфтаи онҳо, ин вазъ дар деҳаҳои марзии шаҳрҳои Исфараву Конибодом ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мушкилиҳоеро ба вуҷуд овардааст. Муҳиддин Аминов, як сокини маҳаллаи Бӯстони ҷамоати Чоркӯҳ, рӯзи 12 апрел дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ки аслан камшавии об аз оғози моҳ мушоҳида мешуд, вале 3 рӯз пеш як ҷӯйбори обтаъминкуниро аз ҷониби маҳаллаҳои қирғизнишин бастанд ва ҳоло сокинон аз гирду атроф об мекашонанд. Ин мушкилотро чандин сокини дигари ҷамоати Чоркӯҳ низ изҳор доштанд ва гуфтанд, ки ин оббандӣ беогоҳӣ ва худсарона аз ҷониби қирғизҳо сурат гирифтааст. Аз ҷамоати Чоркӯҳ дар тасдиқи ин хабар гуфтанд, ки бастани оби ҷониби Қирғизистон дастикам чор маҳаллаи ин ҷамоатро беоби ошомиданӣ гузоштааст. Ҷӯйборе, ки баста шудааст, аз ҷониби дарёи Исфара тавассути деҳаи Кӯктоши ноҳияи Ботканд ба маҳаллаҳои Ибод Файзуллоев, Бӯстон, Лангар ва Лангари Дашт меояд. Дар ин маҳалҳо бештар аз 10 000 аҳолии шаҳри Исфара зиндагӣ мекунанд. Як моҳ пеш дар ин минтақа тирандозӣ сурат гирифта буд. Сокинон мегӯянд, солҳои гузашта дар ин минтақа об баста намешуд ва дар айни кишту кори баҳорӣ вазъи ба амал омада онҳоро нигарон кардааст. Шукурхон Насриев, раиси ҷамоати Чоркӯҳ, ва дигар масъулони идораи оби Исфара мегӯянд, пас аз мулоқоти раҳбарони вилоятӣ қарор аст ба зудӣ дар сатҳи ҷамоату ноҳияҳо ҳам ин масъала баррасӣ гардад. Айни чунин шикоят аз кишоварзони шаҳри Конибодом ҳам расидааст, ки бинобар камобӣ шоливу дигар зироатҳояшон сӯхтаву нобуд шуда истодаанд. Дар музокироти навбатии раисони Суғду Ботканд Раҷаббой Аҳмадзода ва Абдукарим Алимбоев имрӯз ҷонибҳо ба хулоса омаданд, ки вобаста ба масъалаи истифода аз захираҳои обӣ дар сатҳи муовинони раиси вилоятҳо ва роҳбарони идораҳои обиёрии ду тараф гурӯҳи корӣ ташкил шуда, масъалаҳои мавҷуда дар ин самтро баррасӣ ва якҷо ҳал созанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Гурӯҳи соҳибкорони бозори калонтарини Душанбе аз боло рафтани ҳаққи иҷора дар Корвон шикоят мекунанд. Ба гуфтаи онҳо, аз аввали моҳи апрел аз онҳо пардохти бештари тамоми хароҷоти вобаста ба ҳаққи кор дар Корвон, мисли иҷораву чекпулиро талаб мекунанд. Маъмурияти Корвон мегӯяд, қиматҳои нав баъди таъмири бозор амал хоҳад кард. Шаҳлои Абдулло ва Алишер Зарифӣ баъди дидани вазъи бозори Корвон ин гузоришро омода карданд. Ҳамаи соҳибкорони вай ҷумҳурӣ. Ҳаққи хароҷоти бозор, ки аз ин соҳибкор мегиранд, дар бозори Корвон боло рафтааст. Пардохти ҳаққи посбонҳо низ афзоиш ёфтааст. Хоб, мо месупоридем аввал хоб 4 сомон, хоб ҳозир 2,5 сум зиёд шуд, 6,5. Қаравулпулӣ пеш чанд сомон медоден, ҳозир чанд сум медиҳед? 5 сомон зиёд шудагӣ. Бозори Корвон феълан дар ҳоли бозсозӣ қарор дорад ва ба гуфтаи намояндагонаш, 25 дарсади он таъмир шудааст. Бархе аз тоҷирон бидуни суҳбатҳои видеоӣ аз гаронии нархи иҷораву андозҳо шикоят карданд. Ба Радиои Озодӣ аз номи тоҷирон номае низ расид, ки дар он гуфта шудааст, аз 1 апрели имсол нархи иҷораву хидматрасониҳои дигар гарон шудааст ва корашонро ба мушкилӣ пеш мебаранд. Аммо дар бозори Корвон шикояти тоҷиронро беасос хонда, гуфтанд, ки нархномаи нав баъди бозсозии бозор амалӣ хоҳад шуд. Масъулини бозори Корвон мегӯянд, дигаргунӣ дар пардохти чекпулии тоҷирон пас аз як санҷиши кумитаи андоз сурат гирифтааст ва гаронии ҳаққи посбонҳо ба онҳо бастагӣ надорад. Ҳама нархномаҳои мо мувофиқа мегардад бо хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бинобар ин, тибқи нархномаҳои пештарае, ки мувофиқа шудааст бо хадамоти мазкур, аз як метри, яъне мураббаъ, бояд 1 сомонӣ чиптаи ҳамарӯза ситонида шавад. Ин фақат аз соҳибонҳо ситонида мешавад. Эродҳо аз байн гирифта шавад гуфтам, мо тибқи нархномаи пештара, нархнома як хел истодааст, 1 сомон. Намояндагони бозор гуфтанд, бо таваҷҷӯҳ ба харҷҳое, ки дар раванди аз навсозии бозор доштанд, дар як соли ахир фаъолияти бозор ба зарар анҷом ёфтааст ва аз нигоҳи молӣ зарурат пайдо шудааст, ки нархи хидматрасониҳоро гарон кунанд. Тоҷирони бозори Корвон бар ин назаранд, ки ҳар дигаргунӣ дар нархномаҳои макони кориашон ба арзиши моли онҳо таъсир мегузорад. Қабл аз оғози бозсозӣ бозори Корвон дар масоҳати 27 гектар доман паҳн карда буд ва тақрибан 8000 нафар дар он ҷо кор мекарданд. Бозори мазкур ҳамчунин маҳалли аслии хариди ҳазорон тоҷири дигарест, ки аз ин ҷо ба ноҳияҳои атроф ва минтақаҳои дигари Тоҷикистон мол бурда мефурӯшанд. Дар остонаи ҳуҷуми азимтарини пешбинишуда дар минтақаи Донбасс, нерӯҳои Русия ҳаракати худ ба шарқи Украинаро идома медиҳанд. Вазъ дар шаҳри соҳилии Мариупол хеле сангин гуфта мешавад. То ҳол аз кушта шудани ҳазорҳо сокини мулкӣ хабарҳо мерасад. Фармондеҳони украинӣ ва мақомоти ғарбӣ мегӯянд, ки Русия нерӯҳояшро аз шимоли Киев ва Беларус ба самти Харков ва минтақаҳои Донецку Луҳанск интиқол медиҳад. Ба эҳтимоли зиёд, ҳадафи онҳо пурра таҳти назорат даровардани ин ду минтақа дар шарқи Украина аст, ки аз соли 2014 ба ин тараф шоҳиди низоъҳо мебошад. Охирин таҳаввулоти Украина дар гузориши Тоҳири Сафар аст. Ин гузориш метавонад саҳнаҳои нороҳаткунанда дошта бошад. Видеои нави Вазорати дифои Русия нишон медиҳад, ки чӣ гуна ҳавопаймоҳои русӣ корвони мошинҳои зиреҳпӯш ва системаи дифои ҳавоии Украинаро нобуд мекунанд. Садои Амрико ҳақиқӣ будани видеоҳоро мустақилона тасдиқ кардан наметавонад. Кремл мегӯяд, фақат низомиёнро ҳадаф мегирад, аммо аксу наворҳо воқеияти дигарро нишон медиҳанд. Дар ин навор оқибатҳои таркиш дар истгоҳи роҳи оҳани шаҳри Крематорск аст, ки охири ҳафтаи гузашта рух дод. Даҳо нафар дар ин ҷо кушта шуданд. Русия гуфт, ки ин корро накардааст ва онро иғвое номид, ки гӯё низомиёни Украина раҳандозӣ карданд. Пештар аз ин видеоҳои мудҳиштаре аз шаҳраки Буча дар канори Киев нашр шуданд, ки ҷасадҳои канори роҳу зери хокро нишон медиҳанд. Дар сатҳҳои баланди ҳукумати Русия нақша кашиданд, ки ғайринизомиёнеро, ки мухолифи таҷовуз ҳастанд, ҳадаф бигиранд, бо зӯриву бераҳмиву ваҳшат онҳоро таҳти контроли худ дароваранд. Владимир Зеленский, раиси ҷумҳури Украина, ахиран амалкардҳои сарбозони Русияро наслкушӣ номида, гуфт, ки таҷовуз ба кишвараш ба ояндаи тамоми Аврупо хатар дорад. Кишварҳои аврупоӣ ҳомиёни мустаҳками Украина ҳастанд, вале нафту гази бисёрашонро аз Русия мехаранд. Мо бояд ҳамаи корро кунем, ки тавлиди дохилиро афзоиш диҳем ва дар таъмини онҳо ба қадри лозим кӯмак кунем. Аммо онҳо бояд фаҳманд, ки бо харидани нафту гази Русия ҳар рӯз наслкушии Путин дар Украинаро сармоягузорӣ мекунанд. Украиниҳое, ки толеи баландтар доранд, ҳамчунон аз кишвар мегурезанду ба марзи Лаҳистон мераванд. Теъдоди зиёди дигар ноумеду ҳаросон дар шаҳрҳои дигар, мисли шаҳри муҳосирашудаи Мариупол, мондаанд. Мо бо автобус ба он ҷо рафтем, ба такрор кӯшиш кардем, вале мутаассифона вазъ дар атрофи Мариупол бисёр хатарнок буд. Вазъи амниятӣ хуб набуд, кафолатҳои амниятӣ, ки ба мо доданд, хуб набуд. Барои ҳамин мо аз 20 километрии Мариупол баргаштем. Дар шаҳраки Бородянка сокинонаш мегӯянд, ки азизонашон ҳафтаҳо зери харобаҳо монданд ва хонаҳояшонро сарбозони рус пеш аз рафтан ба хок яксон карданд. Саҳнаҳое ки баръакси иддаоҳои Русия бештар дида мешаванд. Ва Иттиҳоди Аврупо ҳушдор дод, ки ҷанги Русия алайҳи Украина ҷаҳонро дар ростои як буҳрони ғизо қарор медиҳад, чун бахши калони соҳаи кишоварзии Украина хароб шудааст. Як рӯз баъди он ки Бонки Ҷаҳонӣ гуфт, иқтисоди Украина соли ҷорӣ нисфи иқтидорашро аз даст медиҳад, раиси сиёсати хориҷии Иттиҳоди Аврупо рӯзи 11 апрел гуфт, ки Русия ба бомбаборони майдонҳои кишт даст мезанад. Жозеп Борел инчунин гуфт, ки Русия роҳҳои баҳрии Украинаро баста намегузорад, ки аз хоки ин кишвар гандум берун бурда шавад ва ин вазъ дар берун аз марзҳои ин кишвар ҳам як ҳолати таҳлукаоваре эҷод мекунад. Бе ин ҳам, ба гуфтаи Борел, ҷаҳон аз паёмадҳои буҳрони иқтисодӣ вобаста ба пандемияи коронавирус ҳанӯз пурра ба худ наомадааст. Борел ҳушдор дод, ки Русия мехоҳад дар ҷаҳон як ҳолати гуруснагӣ эҷод кунад. Ҳафтаи дуввуми моҳи Рамазон идома дорад. Барои мусалмонони тамоми дунё ин севумин Рамазон дар давраи пандемия аст. Маркази Имом дар Амрико аввалин масҷиде аст, ки дар он мардум бидуни риояи маҳдудиятҳо намози дастаҷамъона мехонаду ифтор мекунад. Гузориши Садои Амрикоро аз масҷиде дар канори Вашингтон ҳамкори мо Зарангези Наврӯзшоҳ тақдим мекунад. Рамазон моҳест, ки мусалмононро сарҷамъ мекунад. Имсол бори аввал аз оғози пандемия онҳо гирди ҳам омада намоз мегузоранд ва якҷо ифтор мекунанд. Дар маркази Имом, ки аз ҷониби ҷамъияти индонезиҳо дар Мериленди Амрико таъсис ёфтааст, муассисон аввалин бор дар 3 соли ахир барои теъдоди зиёди рӯзадорон хӯроку нӯшокӣ омода кардаанд ва ҳоло дар ташвишанд, ки ин ғизоҳо барои ҳама мерасад ё не. Бахше аз ҳама душвори кори мо ин муайян кардани теъдоди нафароне аст, ки ба ин ҷо меоянд. 2 соли пеш ба далели пандемия мо шумораи маҳдуди меҳмононро қабул мекардем. Ҳоло одамони зиёде барои ифтору таробеҳ ба ин ҷо меоянд. Ман хеле дар ҳаяҷонам. Қабл аз пандемия дар ин ҷо тамоми моҳи Рамазон рӯзадорон барои намозу таробеҳ ва ифтор ҷамъ меомаданд. Рамазони имсол барои мардуми рӯзадор танҳо дар рӯзҳои ҷумъа, шанбе ва якшанбе ифтор ташкил мешавад. Аммо намозгузорон ҳар шаб метавонанд намози таробеҳро дар масҷид гузоранд. Баъди чандин соли намозгузорӣ ва ифтор тариқи онлайн, ин ба ҳамоӣ намозгузоронро хушҳол кардааст. Хушҳолам, ки ҳамаро дар ин ҷо мебинам ва якҷоя ифтор мекунем. Соли гузашта бо сабаби COVID-19 таробеҳи дастҷамъона намекардем. Ҳарчанд маркази Имом аз ҷониби ҷамъияти индонезиҳо дар Вашингтон таъсис ёфтааст, аммо дари он дар рӯзҳои Рамазон барои ҳама хоҳишмандону намозгузорон боз аст. Суҳейр, як шаҳрванди Амрико аз Сурия, бори аввал дар ин ҷо ғизои индонезӣ тановул кард. Воқеан, аксари хӯрокҳояшон аз биринҷ ва гӯшт омода мешавад. Мисли ҳама дигар ғизои хонагӣ бомазза аст. Моҳи Рамазон ҳамчунин фурсатест барои таълиму суҳбатҳои бештари динӣ. Чунин чорабиниҳои омӯзишӣ дар масҷид ҳамоно тариқи онлайн баргузор мешавад. Ин усул ҳам дар давраи пандемия роҳандозӣ шуд. Барномаи мо инҷо ба поён мерасад, вале барои дарёфти хабару гузоришҳои бештар дар бораи ҳодисаҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон, дар бораи таҳаввулоти Украина ба вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои мо дар Фейсбук, Инстаграм ва ҳамин канали Озодӣ Видео муроҷиат кунед.